چنین асай چون بعد میرویم این قدم از همونجا اونجا حتما تو پینون شدگی نباشد رفتیم خیلی چیکار میکنیم دیگه نشینیم و انتظار میشویم که کای دادر خوبی ما میبیه انا من نگفته که نظر میدرویه ها نه قدم بیا یک رقص کن بیا خیلی زیبا میرقص استا دیل کنم خوجا تا دیل کنم استا دیل کنم خوجا تا دیل کنم از خصاص قتل بیان ترمه خودر گیل کنم از خصاص قتل بیان ترمه خودر گیل کنم شوم شانه بر موی زرفشانت شوم کوگ خوش رفتار قربانت شوم شانه بر موی زرفشانت شوم کوگ خوش رفتار قربانت شوم شانه بر موی زرفشانت شوم کوگ خوش رفتار قربانت شوم شانه بر موی زرفشانت سلام علیکم احسان عذری زیاد معذرت میخوام از شما معذرت میخوام که من دیر اومدم و همراه تمانو مرحمت تمانو شما گفته شدید خیلی تمانو نیست کمی دیر کرد تمانو نیست اما معذرت نگفته لیکن در جریان برنامه در جریان تمرین من فکر میکنم که البته بخش بوسی بسیار دی بگونه بخشیدن معلم عزیز معذرت میخوایم از گناه ما گذرید برنامه جنبستی شو برنامه ورزشی قویتن رو منظور شما میگردونیم که در آخر سال 2024 منظور شما میگردد البته و خاطرات نیکی هنرمندان کشوری عزیزمون البته در برنامه ورزشی قویتن گفته می شود و در جریان با برنامه های جالب با تمرین های جالب طبع شما رو شاد خواهیم گردانید. البته بینگان عزیز اولین شده معلمه زیبا بانوی چالاک و چقان هنرپیشه تئاتر و کینو مولانا نجمیدینова چیکار میکنم سلامت باشید از پهلوی راستی من بانوی موفق بانوی زیبا نطق روزنامه‌نگار چهره شناخته کشور نصیبه رستمزاده بسیار عالی البته که از سمت باز راستی من овозхони хушсадо овозхоне ки албатта бо сурудҳои ватандӯстӣ миҳанпарастӣ дили моро тасхир кардааст овозхони шинохта чеҳраи маҳбуби кишвар эркин одинаев албатта бисёр олӣ аз самти чапи ман мегӯни азиз ман нисте ки инҷо сабқат шурӯъ мешавад маърифӣ мекунам албатта фарде ки албатта ҳамаи нафароне ки дар барномаи мо ширкат меварзанд кишварро миҳанро дар арсаи байналмилалӣ маърифӣ мекунанд ва имрӯз бошад ногуфта намонад ки Зафар Абдуалимов, чеҳраи шинохтаи кишвар, овозхони хушсадо, продюсер албатта ва нагуфта намонад чанде пештар дар барномаи маъруфи албатта кишвари Русия Андрей Малахов ки ширкат варзиданд ва бо суруди зебои «Я встретил девушку» маърифӣ намуданд. як қасам меёфтем Зафар Абдуалимов ширкат доранд беҳяк ба хотири меҳмонон. Хуб ба кадом хотир ман ҷаҳиш кардам албатта аз тарафи чапи ман ҳунарманди театр ва кино фарди ҷасур бо ҳунари асёш албатта дили бисёрро тасхир кардааст неқадам шоназаров бисёр хуб пеши мана нагир бисёр хуб мегӯни азиз акнун як духтари зебои дигар духтари чолок албатта аз рақси аз федератсияи рақси варзиши новая эра ба истилоҳ Маҷидова тамоно имрӯз ширкат дорад дар барномаи వర్షи қавитан. Мегӯни азиз ман бисёр шод ҳастам ки
меҳмонони гироми қадри барномаи варзиши қавитан тасмим гирифтанд ки дар барнома ширкат варзанд ва таклифи моро пазируфтанду дар барномаи варзишии қавитан ки албатта ҳар кас ҷуръат намекунад, чун қавитан ин нерӯмандӣ аст, матонат аст, ҷасорат аст, қавииродагӣ аст ва тамринҳо дорад. аз ҳамин хотир омада ҳам тамрин мекунанд, ҳам суҳбат мекунанд ва як барномаи ҷолиб манзури шумо мегардад. ягони азиз, биед мегузарем ба оғози барномаи варзишии қавитан аз телевизиони варзиш. бо буданро фаромӯш накунед, шабакаи моро тарк накунед. дар оғоз чӣ кор мекунем? ман пеш аз тамринҳоро иҷро кардан якчанд варақҳоро бурида дар он ҷо яъне номгӯи навъҳои варзиширо навиштам. масалан лекин ман намегӯям кадом навъҳои варзишӣ. инҷо каме ҳам бадан гарм мешавад барои тамрини аввал иҷро кардан. он ҷо шумо масалан ман меёрам нигоҳ накарда чашмро пӯшида як тоашро мегиред ва як тараф рафта як то мебинеду бе садо бе овоз яъне ҳаракат мекунед. агар масалан онҷо фалон ҳам варзиш навишта бошад ҳамонро шумо нишон медиҳед. масалан ҳуп ҳуп ягон ҳаракат бо имо ишора ман ки ровӣ ҳастам, варзишгар ҳастам, ҳунарманди касбӣ аллакай ба ман ро нишон дод. аввалин шуда барор насиба рустамзода як тоашро гиред. бале кадомиш шумо баин чӣ бошад? не нишон ки моба фигурное катание. чӣ бошад он? Фигурное дуруст! рақси варзишӣ дар болои ях асан киноди не марҳамат шумо бош як тоашро дутона гиред чӣ ба самти ба марказ зебо нишон тед. футбол аҳсан хуб бошад. хуб тамоно марҳамат шумо як тоашро интихоб кунед, ба марказ биёед кани. Пайкабозӣ? Асдаво бузкашӣ? Чавгонбозӣ? биед ман ба тамоно каме кӯмак мекунам. биед ман ба тамоно мешинем ту рафтан мегирӣ, ман тоза кардан ҳамон бозӣ номаш чӣ буд? ба истироҳ кёрлинг мегӯянд. кёрлинг аҳсан таманно хуб бисёр хуб. акнун биёед як каф кубӣ ба ифтихори лекин рақси дар болои ях бисёр зебо буд. берем кани муаллима як тошин марҳамат. муаллимаи азиз, фикр мекунам ки бояд шумо дар марказ шумо чақон чоло ором паланча ором эҳтиёт. Гимнастика, Почти. акробатика. Вот. яъне марҳамат шумо интихоб кунед як тоашро дар марказ. марҳамат намоед. мегузарем ба намоиш. Борьба. не ва дигар чиз аст. ва тамоман дигар чиз аст. Кикбоксинг. Гушти. бо ки сабқат дорад Зафар Абдуалимов? бо ки сабқат дорад? бо ки сабқат дорад? наздиктар бо ки дар вақти мусобиқа не, дар вақти тамрини худаш бо ки сабқат дорад? не бе устодаш бо ки сабқат дорад? Соперник.
қариб омад. Бовай мешок. Не. Вот этот. Груша. Груша. вақте дар зал ҳеҷ чиз нест, на мураббӣ аст, на ҳамсабақ аст, ҳеҷ чиз нест. варзишгар бо ки сабқат мекунад? Ман бо ки сабқат дорам? Ман бо ки сабқат? Бо сояи худ. Бо сояи худ. Аммо худамон ёфтем. Шумо ёфтем. احتیاط نیمه حیات از کجا اکنون یگونه عزیز میگذاریم با تمرین نوبتی و پیش از اونی که تمرین نوبتی رو مجرد کنیم بیایید از اشتراکچیون شو برنامه مشقویتان таманиётҳои онҳоро ва хотирҳои неки онҳоро зуд кӯтоҳ муфассал аз онҳо мешунавем ва баъдан тамрини навбатии барномаи машқавитанро шурӯъ мекунем. дар асл тамоми намуди варзиша вақте ки берун аз ватан бачаҳои мо варзишгарои мо муаррифӣ мекунанд ҳамеша пайгирӣ мекунанд чи футбол бошад чи ҷудо бошад чи масалан теквандо бошад гӯштин бошад футбол ҳамаша ва вақте ки бурдбории бачаҳомона мебинам вақте ки заҳмати бачаҳомона мебинам ва фикр мекунам ки пеш аз ҳама яъне дар ҳамун берун аз ватан иштирок кардан ин худаш як ғолибият аст барои варзишгарои мо барои бачаҳои мо ва вақте ки бурдбории онҳоям мебинӣ хеле хурсанд мешавӣ. Масалан футболбозона худи аэропорт рафта ман пешвоз гирифтам. Сомон Маҳмадбеков омаданам аэропорт рафтанд пешвоз гирифтам. Медонам ки варзишгароя ки мо ҳунармандоам бисёр сафар мекунем, ягон бор надидам ки ба фурудгоҳ биёнд, аммо мо ҳунармандо дӯст медорем. Аз кадом лиҳоз дӯст медорам? Аз оне ки ватанам муаррифӣ мекунам. барои ватанам муаррифӣ кардан дӯст медорам ва бигузор ҳамеша танашон сиҳат бошад, хонаашон обод бошад. Аслан кулли мардуми шарифи тоҷикистон вақте ки танат сиҳат аст, хонаат обод аст, ҳама корат бурдборӣ дорад. мебинам ки дар ин соли 2024 шумо якчанд кило бисёр заҳмат кашидед. Албатта тамринҳо дар шароити хона ва дар тобори не аслан хай дар хона ман ҳаракатҳо шумо ҳаракатҳо ҳаст, худамам машқ мекунам, яъне ки барои саломатӣ, барое ки якчанд бор беморхона рафтам, барои саломатӣ. бигзор ҳамеша ҳамин хеле зебу бардаму чолук бошед. Саломат бошед. марҳамат насиба боно. пеш аз таманиёт як чизро мехоҳам хотиррасон кунам ки воқеан имсол хеле соли бобарор буд, зеро ки имсол на танҳо яъне ҷавонони мо дар соҳаи футбол яъне намуди варзиши футбол дар ҳама соҳаҳо қариб ки медалҳои тиллову нуқраву биринҷиву дигар муҳим ки иштирок карданд ва миллатро давлатро муаррифӣ кардан овардан. Ва як чизро мехоҳам мисол биёрам, вақте писарони ман Месси ё Мбаппе ё дигар мегуфтанд, Роналдо мегуфтанд, мо он қадар таваҷҷӯҳ намекардем ва худи онҳо низ ба футбол он қадар таваҷҷӯҳ надоштанд. ва имсол ки футболро тамошо кардан ва ба ҷавонони мо Ваҳдат Манонов, Рустам Ятимов ки имрӯз хеле машҳуру маҳбуб шуданд барои анамон наврасон фарзандони мо, имрӯз дигар Мбаппеву Мессию Роналдо намегӯянд ва пайравӣ мекунанд аллакай ба ҷавонони мо. барои ҳамин ман таманно мекунам ки бигзор ана ҳамин ҷавонони мо ки соҳаи варзишро интихоб карданд қаҳрамон шаванд барои ҳар як кӯдак, барои ҳар як навраси тоҷик. ва бовар кунед вақте ки онҳо дар хориҷи кишвар бо варзиши худ бозӣ мекунанд ё ҳунарнамоӣ мекунанд, варзишгарӣ мекунанд, ҳисси миллии мо хеле бедор мешавад ва мо баробари онҳо бовар кунед вақте боксро тамошо мекунем ё гӯштинро тамошо мекунем, ҳамон дард, ҳамон зарбаҳоро мо ҳис мекунем паси экран. барои ҳамин ба ҳама варзишгарон муваффақият таманно мекунам. бигзор ки шумо низ мисли варзишгарони ҷаҳонӣ қаҳрамон шавед, машҳур шавед, дӯстдоштанӣ шавед, зеро ки ҷавонон ояндаи ҳар яки шумо ҳастанд, ояндаи миллат ҳастанд, шуморо пайравӣ кунанд. сипоси беандоза, ташаккури зиёд. ҳастанд нагуни азиз, биёед ман мехоҳам суҳбатҳои гарму самимӣ
иштирокчиёни дигарро баъд аз тамрини навбатӣ барномаи Бале. Кавита. То дароз Албатта, нашавад, то каме ҳаракат кунем баъдан гарм шавад. Бинандагони азиз, акнун мо ин навъи варзишро албатта як бор дигар иҷро карда будем, лекин аз ҳисоби ки мухлисон росташа мегӯям, аз ҳисоби мухлисон ки бисёр хоҳиш карданд ки ҳамин бозӣ бисёр ҷолиб аст ва як бор дигар такрор шавад ва баъдан бозиҳои ҷадид навтар боз дорем. Масалан, хоҳиш мекунам мехезед аз рӯятон. Гирд мешавем. 1 2 3. 1 2 3. Таманно гузашта шинед марҳамат. 1 2 3. Барвазаш шинед. 1 2 3. 1 2 3. Опа! 1 2 3. Не, дуртар кне. 1 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 Не, 3. не. Хоҳиш мекунам каме масофаро дур гиред. Ду авози о. 1 2 3. Опа! 1 2 3. 1 2 3. На ин кас ду кас мо як кас шинед хоҳиш. 1 2 3. До. тамошобиёни азиз, барои фароғату самимияту ҷаззобият акнун вақти он расидааст ки суруд замзама шавад ва ёдовар мешавем ки сарпарасти шоу барномаи варзиши Кавита маркази савдои ёвар аст ки ёвари мо дар зиндагӣ аст. хоҳиш мекунем ки дар маркази майдон албатта Эркин Одинаев суруд замзам. албатта бале. یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من شبم ابرش میخوام طلبکارم تو را در گوشه بام طلبکارم تو را در گوشه بام طلبکارم که 6 تا بوسه گیرم 2 تا صبح و 2 تا پیشین 2 تا شام طلبکارم که 6 تا بوسه گیرم 2 تا صبح و 2 تا پیشین 2 تا شام یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من چرا یاران در این دنیا وفا نیست با دردی عاشقان درمان چرا نیست با دردی عاشقان درمان چرا نیست چو بلبل ناله سازد دل یاشی چرا کی یاری او همراه او نیست چو بلبل ناله سازد دل یاشی چرا کی یاری او همراه او نیست یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من یاری من یاری من یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من شبنم گل‌های بهاران یاری من احسن!
خب тамошобинони азиз, баъд аз суруд Замзама Рамазон эҳсоси баланд ва таби болида гардид. Албатта пеш аз ҳама таби иштирокчиёни барномаи Варзиши Қавитан. Хуб, тамрини навбатиро ҷо мекунем, баъд аз боз суҳбатро идома медиҳем. Тамрини навбатии мо бисёр тамрини оддӣ аст. Тамрини оддӣ аст. Мо як нафарӣ аз ҳар гурӯҳ даъват мекунем. ман Оддӣ буданаш маълум. Оддӣ буданаш маълум. Индаст албатта. Хуб, ман анамин пуфакҳое ки дар даст дорам. Албатта ҳар яктаян ҳамин пуфакҳоро дар пойафзоли варзишии иштирокчиён дар бандҳо яъне мебандам, мегузорам. Хоҳиш мекунам. Аз ки шурӯъ насибабони шумо ва муалlimаи азиз шумо ҳозир мо хуб ҷобаҷо мекунем. Анамин хонумони зебо, бонувони зебо дар маркази майдон қарор доранд. Яъне ба истлоҳ фейс ту фейс мегӯянд, чашм бо чашм наздиктар меояд. Дастҳоро бардошта, албатта наздиктар, пои чапро самти пеш, шумо пои ростатонро самти пеш гузоред. Хуб, дастҳоро бардошта, якдигар бо муш неки намезанед. Бале. Инене, пуфакҳое ки дар поён гузошта шудааст, ман ҳисоб, омода, шурӯъ мегӯям, яъне гирд ҳаракат мекунед, бо пои ки пуфак надорад, бояд зер кунед, пуфак дигар кадоме ки пуфакро зер карда тавонисту тараққас гуфт кафид, чӣ кор мешавад? Ғолиб мешавад. Шурӯъ. Эҳтиёт. Дастора муш кун азизам. Эҳтиёт. Кани. Зер кунед охир. Ост. Эҳтиёт. Мешавад. Як лаҳза. Чихани намешавад. Вақтро эҳтиёт мекунем, вақт ғанимат аст. Эркин Одинаев бо Зафар Абдуалимов. Пои чап ба самти пеш, дастҳо барота, чашм ба чашм. Яъне сабқати мардо дастҳоро бардошта, омода мешавем. Аҳсан. Бисёр ҳаракати зебо. Хуб, тасаввур кунед ки дар маркази майдони якҳарбои шарқӣ қарор доред. Шумо мардҳо ҳастед, дастҳоро бардошта, лекин зарба намезанем. Ду паҳлавон. қадди шумо андаке баландтар. Баробар. Омода. Тайёрӣ. Шурӯъ. Эҳтиёт. Дост. Эҳтиёт. Пойҳоро эҳтиёт кунед. Хоҳиш мекунам. Гӯшти не. Ҳалоки Искандер. Сабқати ҷиддӣ миёни Таманов ва Неҳмадам. Омодагӣ, тайёрӣ, шурӯъ. Эҳтиёт. Оста, эҳтиёт. Таману давай. Ай, подожди. Таману давай. Таману давай. Ман Аҳсан ба шумо. سلسلمو آید اگر بر سری بازار شود از نفسش تازه چو گل
پیشش خم شد از سرهازی هر سو گوتی ما جادو از البته جادو و پیشش خم شد از سرهازی هر سو گوتی ما جادو از البته جادو تشکر. آماده باشید شروع و پیش. ای نصیبه پیش میکنه. پیستا. نصیبه. یک، دو، سه. زود میتوانید. تیز. حرکت. زفر افغانی بالاکه همه شد جواب. لانکا. یک، دو، سه. یک، دو، سه. چهار، پنج. هفت. میشود رفتیم. 8 9 10 مرتبه ilova شد اجرا کرده شد. البته خوش میکنم از خودش. میقدم شونازارов و تمنو ماجیدова. میرویم بوسب 1 2 3. زود کانی در مرکز 1 2 3 برابر است. من در آخر چی گفتنی هستم؟ این تنها بازی بود. بازی دوستانه رفیقانه بود. البته در آغاز ما با شما همین طور گفتیم که سبقت است، لیکن در آخر بازی دوستانه است. همه برابر سبقت نمودید. مهم برای جوانان، نورسان، کودکانی که تماشا میکنن از آینه میبینید ما رو، شما درس عبرت هستید. البته برای اونها حرکت‌های شما، سرود زمزمه نمودن‌های شما، گفتارهای شما البته برای جوانان البته چون بینندگان عزیز سیاست ورزش پرورانه پیشروی میلان محترم امامعلی رحمان است که امروز در نزد کوچه‌های شهر دوشنبه майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст. албатта маҷмӯъаҳои бузурги варзишӣ, майдонҳои калони варзишӣ ба истифода дода шудааст ки имрӯз насли наврасону кӯдакон солим бошанд, ҳаёти солимонаро пеш баранд, тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошанд. шоу барномаи ҷамъбастии варзиши қавитан ба анҷом мерасад ва
агар гуфтание дошта бошанд иштирокчиёни барномаверши қавитан баъд аз суханҳои онҳо тӯҳфаҳои маркази савдои ёварро ба онҳо тақдим менамоем. саломат бошед. пеш аз ҳама ташаккури зиёд барои даъват, барои ин чеҳраҳои ошно, ин ситораҳоро боз аз наздик бори дидан, вохӯрдану дидан. сипоси бепоён ба телевизиони варзиш барои чунин барнома ки чандин маротиба дар ин барномаи қавитан ширкат варзида будам ва чӣ тавре ки мегӯянд варзиш ин гарави саломатист. бигузор ҳамеша тансиҳату хонаобод бошед. бигузор ҳамеша чун соли меомада соли 2025 соли мор аст ва медонем ки мор чӣ қадар фазандаи зираку ҳушёр аст ва бигузор ҳамеша ҳамин гуна зираку ҳушёру боҳуш бошед ва медонед мор ҳеҷ гоҳ касал намешавад ва бигузор ба монанди мор ҳамеша тансиҳат бошед, хонаатон пурбаракат, пурфайз бошад. ба кулли нафарое ки инҷа ҳамроҳи мо буданд, соли нави дар пешомада бигузор бароятон тансиҳатӣ хонаободӣ бурдборӣ биёрад. ҳамеша тансиҳату хонаобод бошед. чун дар оғози барнома ё рафти барнома мо аз пешравиҳои соҳаи варзиш ҳарф задем, вале бояд бигӯем ки имрӯз на танҳо яъне соҳаи варзиш рушд мекунад. имрӯз дар ватани азизи мо тоҷикистони биштосо ҳама ниҳодҳо рушд карда истоданд ва ин ҳама пешравиҳо ба хотири истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон, ба хотири ваҳдати миллӣ, ба хотири дастгирии ҳукумату давлати кишвар аст ки имрӯз ҳама соҳаҳо рушд мекунанд ва ҷавонон бештар яъне дастгирӣ мешаванд. барои ҳамин ман на танҳо барои варзишгарон дар соли нави милодӣ дар соли 2025 ба ҳама он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо доранд, ба ҳама ҳамватанон дар кадом соҳаву ниҳоде ки шумо қадам гузоштаед барои шумо муваффақият таманно мекунем ва пеш аз ҳама таманно мекунам ки бигзор ватани азизи мо чун ҳамеша гулгулшукуфон, орому осуда бошад ва мардумаш тинҷу амон умр ба сар бубарад. бале, сипоси беандоза. сарбаланд бошед, хонаобод бошед ва ба ҳамаи оғозҳои шумо бурдборӣ хоҳам кард. сипоси беандоза, ташаккури зиёд. ҳунарманд чӣ таманният дорад? ҳунарманд фақат мехоҳад ки дар тамоми гӯшаи канори ватан фақат хурсандӣ бошад. фазои кишварамон ҳамеша софу беғубору тинҷ бошад ва дар остона ки қарор дорем бигзор бо қадамҳои устувор, бо як ниятҳои нек қадам бигзорем ба соли нав. Что я могу пожелать всем на следующий 2025 год? Во-первых, хорошо провести праздники со всей своей семьей, уютных вам праздничных дней, также здоровья, счастья и всего самого наилучшего в следующем году. خب тамошобинони азиз, сипоси беандоза мегӯям барои таманниётҳои шумо иштирокчиёни гиромиқадри шоу барномаи варзиши қавитан. имрӯз барномаи ҷамъбастии қавитанро ҳамроҳи шумо якҷо гузаронидем. аз ҳамин хотир бори дигар сипоси бекарон баҳри шумо. акнун тамошобинони азиз, ёдовар мешавем ки сарпарасти шоу барномаи варзиши қавитан маркази савдои ёвар аст. ёвар ёвари мо дар зиндагӣ аст. аз ҳамин хотир тӯҳфаҳои маркази савдои ёварро баҳри иштирокчиёни шоу барномаи варзиши қавитан тақдим менамоем. марҳамат, ин сандуқчаҳои сандуқчаи зулфиё худбандаку худкушо. бисёр оли, бисёр хуб. марҳамат ба шумо. марҳамат. марҳамат мегӯям шумо. آید
باز شد ناز